салом дӯстони азиз, аз иқӣ хаста шудед? Паримач ба шумо бонусҳои нав бо маблағи 1150 сомон пешниҳод менамояд. хотиррасон мекунам ки маблағи суратҳисоби худро дар кассаҳои Паримач ва дар банкоматҳои шаҳр метавонед пур кунед. Силка барои регистратсия дар таги видео. KTNK Music. Yo. Китоби дардма ва ин саҳифаи охири солай, саҳифаи занги охир. Хатмкунандои имсол. Занги охиртон ба карантин буд чӣ? Меам синфм занги охир шида ки ма мондам хонада бояд намебидим ку занги охиронда орзуҳои 11 сол кадама вирус нобуд кад не ки охир занги охир ҳатми ниц шидак ҷаҳонда кош мемонда на қалан саҳнаи мактабда озод хайри хуш мекард маълимави талаба ози вайберда менависм маълима монда мағоратгар мешидим мара маълим намондак устод туйчиев гузаштак маълими адабиёт бидагане мардаки хоксор биди ба эҳтиёт бид мора карантин кадаги янай ҳамун рӯзай занги охир намеша меган ҷигаро месӯза аттестата нагирифта накада хайри хуша кошки иҷозатам битан синфи 11 бишам бибиром випускники да духтари амрам қатӣ гуфтам то мактаба мерам мошини акам қатӣ гил даста қатӣ сурат гира қатӣ неки нашида афсус мирд орзуҳои мактабӣ омо ошиқ бидим нагуфта гапҳои ошиқима ема шуқаи маможет дига набинима кираҳо ҳуй шаванд ма меравам корковӣ мумкин интизорам нашай ты бирай ёрёвӣ мактаби пирай талабамон чанд қашидай кафтарай набӯи талабай набӯи китоби дафтарай ба ҷои кайфиёра мактабета чок шидай меган то соли дига ҳамада ҷавоб шидай до соли дига яке наравай ва бо мактаб намехонам ба дига додарои мо натури бад дизд ё банги хулиган мешан дар хонаи шиштана додаро гаранг мешан бирав вирус ки ба омадан чанд хатар дорӣ ясл фава номат қатъи ҷаҳона зарар додӣ гирифтӣ ай мо соли хониш давоми таҳсила айзан безан кад вирус ғарибои зангира мамани омӯзгорай мега талабом да зиқи мара ҷанг мекунам мебинам а бенаморникам ага не ба чашм мега ай берун омада бошӣ маҷбури дастода спирт бигирӣ ва пошӣ дунё бӯи алкогол кадестаи мо хид надорем берим биромаданда ранге ки калид надорем трек бахшида ба кули мактабачаҳои тоҷикистон ва хатмкунандаҳои амисола ки таваллудошон 2010 ки тақдиршон да ҳамин чиз буда ки занги охиршон ба карантин буд шавад.